гуфтем баъзеотон нафистед. Якта бача дирӯз омада буд консултатсияам ба Москва бастам. бовар кунед ҳамин хел дилам сӯхт. вай бача гуфт ки маълим ман омадам кор кардани гапа бинед я ҳама қадар бача маъқулам шуд ки аз ноҳияи вахш будааст. гуфт модарам як умр маълима ҳастанд, директори мактаб буданд. ҳамин мактабе ки амуно кор карда истодиянд. ҳар готе мерафтам мегуд ҳамин мактаб мебинам модарам аз сидқи дил меҳнат мекардан. ҳамин нигоҳ мекардам мегуд ман худам рафта ёрдам мекардам, пол мешустам баъзе вақт ҳамин мактабба. мегуд ҳамин девораи мактаб об фурӯхмадагӣ, афтидагӣ, шикастагӣ. ман орзу дорам мегӯяд ки маълим пулдор шам, мактаб созам. бовар кунед ҳамин бача 2 суткас хотирам намебурад. чунки вай ранги ман бар ин алам дорад. вай дар дилаш алам дорад ки як чизе созам ки халқам осояд, халқам фоида бинад. беҳтарин чи. пурсидам ки ту чӣ кора? мегӯяд ки курси 5 мединститут мехондам. мединститута партофта қарздор шудам. мегӯяд студент партофта не академически гирифта омадам ки дар Россия кор кунам, бизнес кунам, даромад созам, бизнесам қати. баъд рафта ҳамин як мактаб созам. орзуи ман ки мегӯяд ақаллан пул кор кунам ёд гирифта рафта мактаб созам. ман гуфтам бачам ту камутум кор куну, рафта академическата як сол дига продлит куну, бо камтарга пул кор кун, ник рафта обязательно хон. ту ба ага худованд фаҳмиш дода бошад ту бояд хонӣ. илма худованд ҳар кас ба наметиҳад бачаҳо. мактаби олиба бошед напартед, мактаби олиба бошед азобам кашед хонед. бачаҳо ман ҳаётама дигар кардам аз сабабе ки 98 99 2000 соло азобам ки кашидам не ки ман хондам. ҳамаи бачаҳо рафт худаша бозор базад пулдор шавам гуфт. ман пул кунам, туй кунам, хона кунам. вақте ки ман мегуфтам ки мехонам тамоми хештабори манам против буданд. ҳаме бачаҳое ки мана гӯш мекардам мефтанд ин биақлай ҳама хондагиҳо чокар аст ки ту мекунӣ. ман ҳамин хел мисолҳои хом, фикрҳои хом халқ ба бисёр буд. мана ҳазорҳо бо уговорид мекарданд ки парто рафт чо мекунӣ. ман хотирам ба тюмен ба писарамам бригада қати омада буданд, стройка кор мекарданд. ман гуфтам ман мерам хонданӣ. гуфтанд ки ҳамин ҷисто қати ман ёрдам кун, стройка ба кор кунем, пулдор шав. ман гуфтам не, ман хондан мерам. чунки ман хонданам дар кор. вақте ки ман рафтам хондам, ҳаёти ман тамоман дига шуд. ҳозир ҳамон писарамам ки дар тюмен бригадир буданд ки стройка команда бурда буданд, ҳозир ҳамон одам ҳамроҳи ман ҳамон теплитси мана роҳбарӣ кардастанд дар ҳамон Тоҷикистон. аз сабабе ки ман хондам. ягонтат мактаби олия напарто. ягонтат маслиҳатиам ҳамин. азобам каши хон. дар ҳамин Россия дар дигар ҷо хонда истодетон хонетон. ҳамин бача ман ба гуфт ки ман ба гуфт устоз пешниҳод кардан ки казан рафтахон ё дигар ҷо ба рафтахон аз вай аз мединститут. ман гуфт отказ кардам. ман гуфтам чӣ хел ту ин отказ кардӣ? ба кадом фикра ту ин кора? ту бояд немедленно рафта восстановит карда хони. немедленно. ҷои хондана ягон чӣ намегирад. ту хон кадри бақувват шав. халқи мо муҳтоҷи муваффақияте аст. халқи мо муҳтоҷи кадри бақувват ай. халқи мо муҳтоҷи фарзанди тавоно ай. наход ки шумо партед мактабҳои олия бед мардикорӣ кунед, бед кори сиёҳ ба даст занед. ягон вақт ин кора накунед. гӯшнаам монед ки хонед. ман аз сарам гурзондаги ин чиза. шумо ман ба нагӯед ки давлатов ту пулдорӣ ту ба осон аст. не, ин гапа назанед ман ба. чунки ман ҳамин поён буромадагӣ. ман ҳамин азоба кашидагӣ. ман ба нагӯед ки не шумо ба осон аст ин гапа гуфтан. вай ғариб бечора пул надошта ва раҳбулӣ кунад чӣ кор мекунад? не. азобам каши хон. ман чунки аз сарам гурзондагӣ одам ҳастам. ман ҳамин пӯсти баданам ба ҳис кардагӣ, дилам ба ҳис кардагӣ. шумо ман ба дурӯғ гуфтан наметояед. шумо бояд ки хонед. халқи мо фақат олимаш, халқи мо фақат шахси тавонош як дигаргунӣ кардан метавонад. обычный одам бечора зиндагиша ба зур мекашад. барои ҳама қадар чӣ гуфтаниям? иншоаллоҳ ман гум мекунам ки якта благотворительный фонд ман месозам именно барои Тоҷикистон. барои ҳамин мактаб кардан, барои ҳамин шахсҳои ба лиёқата дастгирӣ кардан. кадометон ки хоҳед ҳамроҳи ман шавед. аста кор кардан мегирем. фикрҳои ман маъқултон бошад, поини комментариҳо ба нависетон. ман дар наздикӣ ҳамин фонда месозам иншоаллоҳ. ба гумонам ки 3-4 кор бояд кунад ин фонд. якта чизи асосиш ин фақат якта мактаб гирифта сохта мегирем. мо ҳамин мактабҳои ноҳия байме, қишлоқ байме, якчи барои халқ. шахсҳои тавона дастгирӣ мекунем ки маълумоти олӣ гирад. бачаҳое ҳаст ки тавоно ҳаст, зураш намерад, то илмаш ҳаст, не ки пул надорад.
амма ку тавои хеле надорад. Ва ё дастгирӣ кардан бо қадри бахвашад. Яктанем та камбағали сахт аст, беҳад бачаҳо камбағалиҳои сахт ҳаст. Ман ба муроҷиат мекунам, ман дида истодиам. Ва ё ба дастгирӣ кардан модар кун. Кадумотон ки хоҳед ки ҳамроҳи ман бошед, комментария нависетон. Як бача дига нависааст ки устоз мехоҳам ки ба